Синфи панҷ, мактаби чанд? 172. Ноҳияи Рӯдакӣ. Чӣ гап шуд? Сӯзана чӣ хел хӯрдӣ? Сӯзана чӣ хел хӯрдӣ? Вақте ки дар мактаб будам, алкалдор хӯрмада садам, ки муаллима Иброҳимова ҷамъ кард, муаллима Иброҳимова ҷамъ кардааст, ки сатр тагир майлаш гуфтам, ба синма дод задааст, булавкиро дар даҳанам додам, яке туфра қур кардам, саросма шудам, аз муаллима тарсидам, туфамро қур кардам, яке рафтам дар. Муаллимаи фани чӣ аста Иброҳимова? Математика, ҷонишини директора. Ҷонишин. И кай шудагӣ буд? Кадом рӯз? Як ҳафта шуд. Як ҳафта шуд. Барои рӯсарита гир гуфт. Муаллима доим ҷанг мекунанд вақте ки сатр мепӯшем? Ай, хеле агар бе сатр бирави хонатон, намемонам бе сатр дарса рафтан? Не. Ҳамсинфотон ягон нафари дигар ҳаста, ки сатр қатӣ биёяд? Муаллима вақте ки ба сатр мерен, муаллима чӣ мегӯянд? Муаллима ҷанг мена, ки сатротро дан пеши мактаб расидем, сатрот гире, ки директор ҷанг мекунад, намемонад сатр кунад, тари тоқича лентача тари кунед. Хеле худат мехоҳӣ, ки бихонӣ ҳамин сатр қатӣ? Хуб, бо ягон ҳамсинфи дигартонам муаллима ҷанг кардагӣ ҳастанд ё ки не? Ҳаста. Муаллима вақте ки омад ба пешта, гуфт: «Сатрта бигир», чӣ ба тарсидӣ? Муаллима мезад, чӣ кор мекард? Барои чӣ тарсидӣ? Ай, чӣ тарсидӣ? Аз чӣ тарсидӣ, ки сӯзана хӯрдӣ? Аз муаллима. Ягон бор задагӣ буд? Қариб задагӣ буд, назад. Рӯсариро гир гуфтан? Шукронаҷон, ҳозир худата чӣ хел ҳис мекунӣ? Куҷо дард? Саломатӣ чӣ хел? Созаёза. Ягон ҷо дард намекунад? Не. Чанд рӯз пештар чӣ, масалан, шабо дард намекунад ягон ҷо? Мекунад. Куҷо? Дард мекунад? Мебахшед.